эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳури тоҷикистон рӯзи 21 феврал дар ҷаласа аз мақомот хост ҷавононро на ба зӯрӣ балки бо роҳи ҳавасмандгардонӣ ба хидмат дар артиш ҷалб кунанд. ӯ гуфт дар навбати аввал бояд фарзандони аъзои ҳукумат, вакилон ва раисони шаҳру навоҳӣ ба артиш раванд. даъват ба сафи артиш дар тоҷикистон ҳамеша ба ҷанҷолу кашмакаш ва ё аблава ҳамроҳ аст. ҳоло бубинем мардум то куҷо бовар доранд ки супориши раиси ҷумҳур иҷро мешавад. Не, намеравам. барои чӣ? Барои ки ҳастан хай одамо гуфти гапо сӯшон бисёранд дига метавонанд ай хизмат биёянд. фикр мекунед баъди ҳамин гуфтаҳои президент ҳам намераванд? Не, намеравам. албатта чандин бор аст яъне пешкаш менамоянду яъне ин дафъа ба фикри ман яъне масъала беҳад ҷиддӣ аст. яъне ҷиддитар аст ки чунки яъне дар ҳаққи мардуми камбағал яъне бениҳоят ҷабр шуда истодааст, яъне ҷабр шуда буд, яъне ҳамагон шоҳид ҳастанд ва аз ин пас ман боварӣ дорам ки ҳам бою ҳам камбағал яъне ба хизмати ҳарбӣ мераванд. намедонам худ по закону ҳам мақсад қонун барои як камбағал нест, қонун барои ҳама мақсад. худ генерал, худ прокурор ҳама даст қонун яке. агар ҷаноби олӣ гуфта бошанд бояд шавад. не бовар надорам. барои чӣ? чӣ ба ки писари манам ҳамин аблав ҳамун вайда 94 таваллудаш ӯ солам гуфт ки аввал вай казан дар кора гуфт бачаҳои генералу болои ҳамин холоно равад баъд шумо бача фарзандо мо коргарон давлат нестам майли гуфтем лекин хонанда як чанд бор омад ваё аблавачиё ки кани бача буд лекин бачам Россия буд, Россия рафтаги буд ҳозир рост дига бо бачам Россия меравад чӣ ба ки ин боварро надорам. рост дига ман кору бохабар нестам. не барои чӣ? ва ин билеташон тайёр баедам. не боварӣ надорам. ман бовар дорам ки намераванд. барои чӣ? намедонам. агар президент гуфта бошанд иҷро мешавад, лекин ба фикрам ҳама бояд иштирок кунанд. дар тоҷикистон хидмати дусола барои ҷавонон дар артиш ҳатмист, вале бисёре ба артиш намераванд чун бим доранд ки бо онҳо бадрафторӣ мешавад. латукуби сарбозон ва зӯроварию бадрафторӣ нисбати онҳо як мушкили ҷиддӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ боқӣ мондааст. ҳарчанд ба гуфтаи мақомот вазъ дигар аст ва касе аз сарбозон озору азият намешавад.